Салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонам. Дастгирӣ аз тарафи шумо фақат дар канали мо обуна шавен, лайкҳои худатон дар видео дареғ надорен. Ҳама рӯза мо кӯшиш мекунем, ки сари вақт мошинои гуфтагии шуморо барои шумо пешкаш бигардонем. Раҳмат, ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед ба границаи Қазоқистон рафта биёед ва намедонед ба кадом компанияи боваринок муроҷиат намоед, мо ба шумо тавсия метиҳем, ба компанияи акаи Хуршед муроҷиат намоед. Ин бародар бародари худмон аст ва 24 соат дар хизмати муҳоҷиро ҳастай. Бо нархи арзон шуморо бурда меёранд ва ҳатто барои туғрӣ кардани документҳоятон ба шумо ҳатман кӯмаки худашро мерасонад. Ва он нафарое, ки документҳояшон проблема доранд, омада аз хонаи шумо шуморо гирифта ба граница мебаранд. Нархҳо арзон аст. Номерош дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Автолайф занг бизанед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Мерседес сечка, бародаро, 99 сол, 1,8. Хоб, автоматан, коробка автомат, ской заводской. Хоб, як тамошо мекунем салонша. Салонаш хоб, салона тонировка дора. Состояниш беҳад зурай. Хоб, электропакет ҳарчи бошам. Коробка автомат, хоб, кондиционер, ҳама чӣ дора. Состояниш зури бадай. Ира чанд та гуфтеси, ака? Эй, брат, ира чанд та гуфтеси? 105 000 бо муомила мешава. Хоб, номроро бинем: 919 23 46 48. Марамат, занг занакада қатиш муомила кунем. Лада, бародаро, 2014 сол, 1,8 объёмаш, навай Москва омадагиай. Мақсад, спортивныйай, бо растаможка кардаги нест. Касе мехара, растаможка мекунанд, метиҳанд. Растаможка мекунем, метиҳем. Ака, растаможка мекунам, мета касе ки мошина мехара. 50 000 мега, бо муомила мешава. Лада Приорай, 2014 сола, 1,8, спортивный. Дар ручной. Хоб, электропакет пешош. Тахи пату аканем. Хеле хеле. Баъд кондиционер дора, ҳама чизро. Номро та меги, ака? Номро та бугу, ака. 88 88 619 619 00 00 77. 77. Хоб, занг занг накарда қатиш муомила кунем. Мерседес Компрессор, бародаро, 2001 сол, объёмаш 2. Хоб, як тамошо мекунем. Хоб, краскаш созай, ба ягон камбудӣ. Салонаш полный, мақсад, фулай, ягон чӣ надора. Состояниш зур. Ақибша мегирем. Ин ҳамаи набороро дора, ҳамаи наборош кор мекунад. Хоб, и уҷа дора, ака. Хоб, чорта электропакет, ина барои дарш ҳамаи ҷо созаи, 100%. Мақсад, ягон камбудӣ надора. Состояниш зурай, коробка автомат, кондиционер. Хоб, беҳад фул. Хоб, чия ака? Ана чанд та гуфтеси? 47-та, 45-та бумша, ина 45-та мега, бо муомила меша. 917 41 41 70. Занг занг накарда хати шумо муомила кунед. Хоб, Опел Хэтчбек, бародаро. 96 сол, 1.6 простой. Состояниш беҳад зур. Хоб як тамошо мекунем. 4 дискаи простой. Заводской хичай. Хоб 4 дискаш. Тонировка дорад 10 моҳ. Ина салонаш. Дарои пешам рӯшной буда. И газ бензин а? И газ бензин а? Газ бензин буда. Ҳардуш ҳаст. Хоб дарои ақибшам рӯшной. Состояниш беҳад тозай. 96. Хоб 4 та дарош рӯшной. Люк дора. Коробка механик. 289,000 пробег. Состояниш беҳад нағзай. Сарта яка. Чанд та гуфтед чака? 40 та бо муомила мешавам. Фақат сум вариант алиш аст? Не, вариант. Фақат сум. Об номро та меги ака? 909 909 59 59 57 57 55 55. Занг зани накарда хати шумо муомила кунед. Мерседес сечка бародаро 10000 ай солаш, объемаш 1.8. Хоб як тамошо мекунем. И тонировкаш чанд қайд дига, брат? Ҳа? Тонировкаш мондаги ягон ягон хай тонировкаш. Ози мақсад як чанд моҳи дига дошта, салонш тоза. Хоб. Состояниш ҳам созай. Аяқчипша мебинем. Хоб ақчибошам электропакет буда, чехол. Ҳамаш соз. Коробка автомат. Кондиционерш кор мекунад? Кондиционерш кор мекунад. Чанд та гуфтаст ира? 85. Бо муомила дора, ха? Номро та меги тағоҷон? 909 909 05 05 24 24 24 24. Марамат занг зани накарда хатиш муомила кунед. Volkswagen бародаро 2009 сол, объемаш 2. Хоб 70,000 мега як тамошо мекунем. 4 диска. Свет соз. Салон шарак мегирам. وقت میگیریم. خب الکتروپاکت салонш тоза, объемаш 2. Опа. 4 та электропакет гирифтем, коробка механик. Хоб состояние созай. Номрош 3866 52 32. Мараванд занг мезанед, якада қатиш муомила кунед. Kia Sorento бародаро 2004, объемаш 2.5. Хоб як тамошо мекунем. Дизелай. Хоб як салонша нишон метум. Ҳуҷҷат дорам ака? Моҳи дига ҳуҷҷат дошта. Салонаш хоб дарои хушам электропакет, салонаш тоза, краскашам соза. Хибшам шуд да, багаж барои мормарӣ. Хоб як салонша гирам. 4 та электропакет, коробка механик. 4 ВД, ҳар чор шахс кор мекунад. 4 ВД, ҳар чорш кор мекунад. Кондиционерш кор мекунад ака? Не, консерваш кор намекунад. Консерваш кор намекунад. Хоб, коробкаш механик буда. Кор намекунад, устода буда. Мақсад консерваш кор дора, а? О, кор дора, ҳаста кор. Чанд та гуфтест акаҷон? Я 60 мега муомила дора. 60 бо муомила дорам. Номро чанда? 907 907 80 80 33 90. 33 90. Мараван занг бизанед, накада қатиш муомила кунед. Фақат сум вариант ялиш ҳаста? Ҳаста муомила дора вариант. Хай вариантҳоро ака мебинам, вариант дошта бошем Занг пешниҳод кунед. Занг бизанед, накада қатиш муомила кунед. Астраҷи бародаро, 10000 солаш, 1.6 простой. Хоб як тамошо мекунем. Бензини холи ая. Ҳуҷҷат дора ака? Солона ҳуҷҷат дора. Чехолои пачка, салон тоза. Хоб, сасани зурай. Дарои ақибаш ручной будай. Потолокш соз, салонаш беҳад тозай. Хоб, чорта ручной будай дараш, коробка механик. Хоб, и консервис кор мекунад ака? Консерв надоранд? Чанд та гуфтед чи ака? 55 бо муомила мешавад. Номро чанда ака?